салом алейкум ба кулли тамошобинон ва ба ҳар як нафаре ки дар канали мо обуна шудагиянд. Дӯсто, имрӯз мо гап мезанем дар бораи ки чӣ хел шумо видеоҳотона авторскӣ кунед, яъне ки авторскӣ прав ва ё ки метавонед шумо авторскӣ намонед видеоҳотона ва дигар одамо истифода баранд видеоҳои шуморо. ҳозир ма бо роҳи осон ва кӯтоҳ ба шумо нишон медиҳем ки чӣ хел видеоҳотона авторскӣ кунед. Ва дар ин ҳолат масалан шумо метавонед ки бо авторскӣ намонед видеоҳотона ва ягон масалан барнома мекунед ки ҳам дар канали ӯ мешавад парфта, ҳам дар канали шумо ва ҳозир ман нишон медиҳам ки чӣ хел шумо ин корро мекунед ва роҳи осоне бародаро рафтем. Дӯсто, ҳозир мо барои даромадан яъне ки видеоро авторскӣ прав кунем ё яъне ки без авторскӣ прав ва дар инҷо мо интихоб мекунем творческий студия. баъдан кадом видеоите ки шумо масалан интихоб мекунем барои авторскӣ мондан ё ки без авторскӣ прав. Масалан мо мегирем ин видеоро добавить кардем, болои видеода зер мекунем, мебраем хе страничка ва дар инҷа зер мекунем ба ана ҳамин қаламак. пас дар инҷа нависагия ки расширение настройка ва зер мекунем ба расширение. Тогда инҷа омадагия масалан лицензия и права собственности ва дар инҷа знака дестен стрелка ва зер мекунем ба анами стрелка ва мебраем анами хел. Ай шумо ҳозир масалан стандартни лицензия ютуб боша, агар шумо авторскӣ правай видеотон, агар дар ҳолате хоҳем ки видеотона дигар кас истифода барад, яъне ки без авторскӣ правш кунед ва шумо интихоб мекунед су указанием авторскӣ прав, масалан инами диюмша интихоб мекунед ва зер мекунед, уже аллакай шумо тонистед ки видеотона без авторскӣ прав кунед. Не ки агар дар ҳолате ки шумо хоҳед авторскӣ прав боша интихоб мекунед, стандартная лицензия ва бологиша интихоб мекунед, ина масалан видеои шумо авторскӣ шид ва дар ин бахш шумо метавонед ки сохранид кунед видеотона ва меҷиқед сохранид, тамом видеои шумо авторскӣ прав шид ва ё ки ҳамон хел чӣ хеле ки нишон додам метавонед ки без авторскӣ прав кунед дар ҳамон ҳолат. бародаро ан ҳамин қадар кор дора. ва чӣ хеле ки шумо дидем бародаро, яъне ки роҳи осона, ягон душворӣ надора ва ягон қиинам нест, яъне ки танҳо як кнопка метавонад ки видеои шуморо авторскӣ кунад ва ё ки авторскӣ бигира, яъне ки без авторскӣ кунад. ва ба ҳамин хотир бародаро ин чиз барои ҳар як блогера яъне ки дар кора ва бисёриҳо ин чизҳоро барои шуморо намегӯям, ба хотире ки на ҳар блогер метавонад сирри хича полни фош кунад, яъне ки бага ва ма кӯшиш мекунам то ҳадди имкон чӣ қадаре ки ма фаҳмиш дорам нисбати блогерӣ ва мефаҳмам бародаро, ма ҳатман пастаратса мекунам ки барои шуморо фаҳмонам ва ёд битам бародаро. ва чӣ хеле ки шумо дидестен, мо рӯз ба рӯз бародаро зиёд шидестем, мошаллоҳ ки ҳама бо мо якҷо шидестам ва агар ягон савол дошта бошед нисбати ягон камбудитон бародаро, ҳатман дар комментария нависед ё ин ки инстаграми мо мебурад, дар инстаграми мо нависед бародаро. ва баъзеҳо савол доранд, баъзеҳо масалан савол метаҳанд ягон чизе ки мо наметавонем дар ин момент дар канал партофта ва онҳоро ҳатман мо ҷавоб мегардонем ва ба инстаграмон мепартем, ба хотире ки саволе ва ё ҳозир масалан аю мавзӯъ мо хела дурем. Ба ҳамин хотир ма метавонед ки шумо бидроед дар инстаграми мо подписатсия кунед ва баъзе видеоҳое ҳастанд ки мумкин шумо инстаграми мо дастрас кунед ва дар канал дар ин момент нест, яъне ки ҳозир вай видеоҳо набуромадистанд дар канал. хайр бародаро, агар ки ман тонистам барои шуморо ягон зарра ҳам боша масалан кӯмак кардам бародаро, ман аввалин бор яъне ки ман хирсанд мешавам ва бовар дорам ки ба шуморам кортон осон мешавад. ва бародаро бовар дорам ҳеҷ қиӣнӣ надора, танҳо шумо агар видео писандтон боша лайк монед, агар писанд набоша дизлайк монед, ман бародаро ба ягонташ хафа намешавам, ин ҳамаш дар дасти шумо. хайр бародаро, видеои имрӯзаи мо ба охир расид. дар паноҳи Аллоҳ бошед то видеоҳои дигар. хайр.